همه با امکانیت میتیم که چی شود عدالت اجتماعی رعایت شود همش با раҳбарияти кумитаи телевизион ва радиои тоҷикистон иддао дорад ки барои роҳ ёфтани сарояндаҳои маъруф ба телевизионҳои давлатӣ ҳеҷ монеа вуҷуд надорад. дар шабакаи шаҳнавоз оварда пардохт мекунад вақта мегирад марҳамат ҳеҷ каса ҳозир мо негуфтагӣ нестем марҳамат ансамблҳои давлатиро мо фақат бемузд хизматрасонӣ мекунем нафароне ки аз ансамблҳои давлатӣ берун ҳастанд марҳамат оварда маблағ пардохт мекунанд майдон аз далер аст. дар нишасти хабарӣ намояндагони кумита аз гуфтани ҳаҷми маблағ ки барои пахши сурудҳои сарояндаҳо пешбинӣ шудааст худдорӣ намуданд ва таъкид карданд ғайр аз пардохти маблағ дигар талаботҳо низ ҳаст. мо мебинем чиро пахш кунем баъзаш шеърҳои маҳбубтарин шоироро ғалат мехонанд мо вай ба им иҷозат наметиҳем ё шеърҳое мехонанд чизоеро мехонанд ки кирои намоиш додан нест. баъзе сарояндаҳои маъруф аз он изҳори нигаронӣ доранд ки телевизионҳои давлатӣ аз пахши сурудҳои онҳо худдорӣ мекунанд. зулайхо корманди ансамбле нест мехоҳад сурудҳояш дар телевизионҳои давлатӣ ройгон пахш шавад зеро таҳияи тарона харҷҳои зиёд дорад. хурсанд мешем хушбахт мешем ки моро дар телевизионҳо даъват кунанд масалан мо ҳунарнамоӣ кунем чунки фақат ҷавоно интернет доранд ва моро аз тариқи интернети ютуб мебинанд ва калонсоло масалан оилаи худам мешинанд рӯзи дароз телевизион тамошо мекунанд мегӯянд ки барои чӣ нишон наметан. мо ҳар ҷашн масалан наврӯз ҳар ҷашн мехоҳем ки ягон тарона ё ки дар рӯзи модарон суруди модар омода кунем ва ба умеде ки як рӯз файрод мекунанд мо дар уҷа баромад мекунем чунки телевизион барои ҳунарманд муҳим аст ва обрӯи дигарам метиҳад. нигаронӣ аз шеваи кори телевизионҳо дар мавриди бархурди дигаргуна бо овозхонҳо борҳо садо додааст. ҳарчанд солёни сол мегӯянд ки на ҳеҷ монеа вуҷуд надорад аммо ҳаст монеа вуҷуд дорад. ҳастанд афроде ки роҳ намеёбанд масалан касе агар ба ман бигӯяд ки дурӯғ мегӯед ва монеаҳо вуҷуд надоранд дар телевизион ҳар кас ки истеъдод дорад метавонад баромад кунад пас суол ба ишон чаро масалан шабнами сурайё дар телевизионҳои давлатӣ нест чаро масалан зулайхову меҳрнигору вақтҳои охир меҳрнигор ҳам нест садриддину соири дигар ҳунармандони бисёр ҳам пешрафтаву ҳирфаии мо. дар гузашта низ масъалаи роҳ наёфтани баъзе сарояндаҳои маъруф ё худдорӣ аз инъикоси мавзӯъҳои доғ аз сӯи телевизионҳои давлатӣ мавриди баҳс қарор гирифтааст ҳарчанд масъулони телевизионҳо вуҷуди чунин монеаҳоро рад мекунанд.